ва алейкум ассалом. Шумо соз хуб тенч, нои ма Рустам Ашуров, хуш омаден канали Иққа Ҳаки Мада. Айни замон, айни соат ва айни сония срочный экстренный якта барномача мешава ва меҳмони барномаи имрӯзаи чах-чах гапу-чап Муҳаммадҷон аст. Муҳаммадҷон биё дударум. Салом алейкум. Мо пешаи барномаам салом алейк кардем ва кира бо барои шумо нишон додан салом алейк кардастем. Муҳаммадҷона бисёрии шумо бояд шиносен, эҷа камтарак мемонум хит кардем, на? Муҳаммадҷон, хуш омадӣ. Сози хуби тенҷи дударум. Шукрона, Аллоҳ гаштем ака. Кору чӣ хе? Коро бекор рӯзидашта. Саломатиё? Шукрона, Аллоҳ. Хурданак ҳастай, шикамат серай, ҷои хов дорӣ дударум? Муҳаммадҷон як чанд сол пеш хеле машҳур бачаҳакай вот суруд мехона ва як 2 моҳ пеш дар канали Меҳробпроям буромада камтарак дар бораи худаш нақл кардаган, лекин имрӯза барномаҳо камтарак дигаргунае ва чизе ки дар дигар барномаҳо Муҳаммадҷон гуфтагӣ нест, ҳозир айни замон дар барномаи чах-чах гапу-чап бо Рустам Ашуров нақл мекуна. Додарум, ту мара медонӣ чӣ бугӯ? Нигоҳ кун, иққа як будӣ, хурдак як будӣ, устод доштӣ ва ғайра. Знаменитӣ будӣ, популярный будӣ ва яке чанд сол гум шидӣ. Правильно? Вот. Падарат омад, ай бародар Наимҷон гирифтак. Бурдак, правильно? Ба кадом хотир бурдак? Ба хотири ягон пешравӣ сахт шава ё ин ки чӣ? Ман фикр мекунам ки фикри асосӣ ман ҳамия ки рола пул бозӣ кардагӣ барои даромади худаш. Даромади падар? Яъне ту гуфтанӣ ки Наимҷон айта ягон хел манфиат дошт, правильно? Ҳамин хел фикр мекард, фикри падар, бале. Ва тра бурд ки штоби худаш ягон суми соз кор кунад. Корои тра пеш бара. Баъд чӣ шид? Баъд вақти маро падарам гирифт, бурд сайтм кушод. Сайт ака Наимҷон кушодак додак да дасти падарам. Сайти Инстаграм ё Ютуб? Ютуб. Инстаграм надоштем. Сайт Ютуб кушодак додак да дасти падарам. Падарам хай гирифт, кам-кам хай видеом кард, бас суруд хондум ба гитара. Хела видеом кард, баъд гирифт Москва бурдакам падарам. Документом ай мактаб гирифт, ки ман синфи 6 будам. И чанд сол пеш деста ки кор? 3 сол мешавад. 3 сол пеш, а? 16 да медрам. 3 сол пеш тра Россия бурд. Россия бурдакам, хай гуфтам ҷа мактаб мемонам. Хай рафтем унҷа да консерт мондем. Хела одамон пешвоз ман гирифтан. Намедонам ба филм суми бисёрам кор кард. Баъд як духтарак бугум, чӣ кард? Мен нависондак да WhatsApp. Муҳаммадҷон, ҳозир камтарак ларзидасти, камтарак хеле чӣ шидасти? Чӣ мега? Эҳсосиёт шидасти. Ҳозир спокойно гап, лекин ягон чӣ хуш накард. Фақат ҳамин чизе ҳастай. Хоб? Як духтарак. Як духтарак дами WhatsApp менависондак, WhatsApp ман не. Ман телефон надоштам. Не ки мақсад сабабшам фаҳмидам ки барои чӣ падарам намемонда телефон бигирам. Ки сабабаш ҳамин буда ки вақти ман телефон мегирифтам, модари худма яъне меёфтам ки ҳозир айни ҳол ба модарам хай суҳбат мекунем, камерам боша. Мақсад ки ӯ духта фикр мекарда ки дадам шон невом ма чат кардастам хади духта гап зестам. Мақсад дадам файрод мекуна ура, ӯ духта мехеза миёя. Ӯ духтар кие? Духтари тоҷикае? Не, урусай. Духтари урус? Татарка. Дар Москва шидастаи ко? Духтарак ту да телефонот менависа? Фикр мекунад ки ма атфет шидодастам духтара. Не ки падарам атфет медод. Ами хебед. Духта мехеза миёя. Ай худи Татаристон ба Москвара. Пеши ту мебия? Пеши мо мебия. Хотири ту мебия? Миёя, баъд хай падарам мега ки барномаат мекунем, Муҳаммад сурудаи урусӣ мехонад, ту как баранда бори гап мезанӣ ки Муҳаммад ҳам мухлисои урусам пайдо куна. Хай ҳамин хел мешава бугем. Падарат духтарака таклиф мекунад ки ту баранда мешавӣ, писарам суруд мехонам, правильно? Баъд аз он биё ку бача бигириш. Нигоҳ ки бародаро, танҳо барои нафароне ки бозиҳо дар иштирок мекунанд ва нияти бурд кардан доранд марҳамат кунед. Шоҳҷоиза 2021 сол BMW топа тоза, ғайр аз ин 2 таи дигар электромобил Айон Эскати Нета, як таи дигар Тойота, ғайр аз ин 26 донаи дигар Опелае ки ба ҷош сум додан мешава. Акай баха, хуш омадӣ дар бозии дар канали Баха тиҷӣ рафтастай.
описаниеда телеграм шай марҳамат кунед, медроин ҳама каса подписка мекунем ва бурд мекунем. Баха хуш омадӣ бародар. Обод боши, яка сарбаланд боши. Нигоҳ ки бародарои азиз, я дастгириш мекунем. Рӯзи ҳами якум иншалло ресторанда кадомет бо хоҳишманде бия бозишда иштирок кунем. 30 ташо ҷоизай, 2 миллион рубл конвертои пулияй. Рақамои WhatsApp барои маълумот 906 86 60 00. Ами салом менависед, Сбербанк ҳам ҳастай, Душанбе Сити ҳам ҳастай, Мегафон Лайф ҳам ҳастай, ҳамаш ҳастай. Ин рақамое ки ма гуфтум. Общем 30 ташо ҷоиза 2 миллион рубл конвертои пули. То рӯзи ҳами якум ҳаракат кунед, рӯзи якум мие бозишда иштирок мекунед. Дар пеш чашми хитон мешава. Худованд кадом метар насиб куна. Ина якора миён иштирок мекунад. Брато, хеле билет рафтагия, чанд қаш рафтагия? Кам мондагия. Уже билет кам рафтагия, якумда уже бозия гуфтеза, бо мега ресторанда ина дар бозиш хидм миём амонатиое ки мисол ози мондастем, мебиём хидм иштирок мекунам ва метонам ки бо дига нафароям биёян. Бале, биёян. Адреса метем, ҳамаша метем ба атар каналда будурен, телеграмда подписаться кунен. Ҳама адресоша метем, метонам биён иштирок кунам дар пеш. Анаки яктай дига аксияи гиппа гизала 1000 рублда, правильно? Бале. Ҳафта чипта додест. Бале, 350 рубли буд аксия кардем ки амира рӯзи якумда ҷамъбаст кунем, 1000 рубл биф 7 донат мефрам. баъд аз он падарам сини ҳамун духта мега ки мақсад ки ман зан надорум. Зан ман надорум амихе. Як бача дорум, тамом очаш мурдагие. Ҳамада амихе мегуфт. Баъд як рӯз бугум падарам зан дошт ки дар Тоҷикистон буд. Як рӯз навозанда. Модарите не ё дига зан, дига зан. Дига занаш. Ҳамун зане ки доштагиша и духтарак намега ки зан мурдагие мега. Не, мақсад очаи мара мега ки мурдагие, очаи мурдагие ма дига мақсад зан нагирифтим, чи накардам, амихе мега. Да сини ҳамун духтарак. Лекин зан дора. Не ки зан дора. Занша баҷо мекуна аз духтарак. баъд короче як рӯз дадам ба телефон қайти ҳамун занаш гап мезанам ки ӯ мебина. Духтарак мебина мега кия мега хеш табор мунамхе. Баъд навозанда мара мепирса, навозанда мега ки занша. Шумо ин вақт уже ҳама каса зиндаги кардастед? Ҳама каса ҳо зиндагӣ кардастем. Бугум мақсад ки духтарак сини ман мега ки мега ман тира дӯст медорум. Мақсад ман барои ту шида хестам омадам. Амиса ман фикр кардам ки мега мақсад чато да ту ответ мети. Баъд фаҳмидем ки мақсад ту телефон надорӣ. Бес дӯст медорум гуфта те чия дар назар дор? Дӯст медорум чи хеле дӯст медорум? Дӯст медорум чанд хел мешава? Ҳамро мегум. Чанд хел ранги мард дӯст медора ё ки ранги додар ё ин ки ранги мухлис? Не ки иша намедонам. Иша намедонӣ? Но бо хатоира ки нишоно додам, може дар ҳамош буфаҳми як ахир. Хоб, баъд чӣ шид? Баъд короче падарам занаш миёяд. Чанд сол? Як сол пеш шидаста ё 3 сол пеш? Баъди ай пеш Наимҷон рафтан ада? Почти як ним сол да, як ним сол мешава. Ҳами кор шиданша. Уже хай чӣ шид? Падарам граница рафт. Падарам граница рафт. Дер рӯз наёмада граница. Хай ман да кухни хоҳ мекардам, ӯ бошад да иҷа. Яъне ки ту духтаракати монди? Ҳо, да хуна монди. Ӯ духтар да комната хоҳ мерафт, як хунага буд. Ман да кухни хоҳ мекардам. Навозандам қарздорш бировардак, падарам рафта ку. Навозандаам рафтак. Ту духтарак? Ҳо. Ӯ духтар да ӯ хуна, ма бошад да кухни. Духтарак чандум сола, чанд солае? Духтар 2003 ай. 2003. Ту 2009? 2009. Ай ту 6 сол? Калон. баъд вақте ки ман хоҳ мекардам дар кухни, духтар хай меомад пешам, хай бихе гап занем, суҳбат кунем, ам хай ҳар хел гапҳои чӣ мегуфт ки мақсад гапҳои каҷала мегуфт, гапҳош каҷала мерафт. баъд ай мубайн ду рӯз мегзарад, падарам меояд. Без, ам гапҳош каҷала мерафт, баъд чӣ? Ягон хел суҳбат мекарден? Чӣ суҳбат мекарден? Мақсад ки мегуфт ки дӯстат медорам, ихе ухе, не ки ман мақсад чиш намекам, барои ки ҳама калон буд, барои ки ноболиғӣ ва фикри ту яъне ки тоза фикри вай шояд ки нотоза буд. може да ки ҷо медонем мози одама бовар карда намешавад. може да ягон чи қайд пастаи мекунам, ягон чӣ мешавад. ай ҳамин чизо ман просто ман фикр мекардам, метарсидам ай ҳамин чизо ки може да ман меёдам мара ягон чӣ кунам. не ки ҳамин хелам, не ки чӣ бугум, мақсад ки падарам омадай дурустпас омад. Дурустпас ай граница падарам омад. Хай истод, саҳар ман хоб будам. Иси карда гавза ки? Саҳар ман хоб будам, хестам ай хоб даст фурума шуштум, кухнда иштагӣ будам ки падарам омад мара шапало қадизад. Аса шапало қадизад гуфтам мақсад барои чӣ боша? Бе ҳичи ҳамин граница омад, шапало зад. Гуфт ки ман нияти ман буд ки ман духтара бояд бигирам.
بگیرم شما چیکار کردین 2 روزی که من نبودم گفتم یگان کار نکردم یگان چی نکردم کاروچی چی کرد پدرم بعد ایموبان 2-3 روز گذشت که ملا را آورد نیکو کرد او را گرفت بعد من چی حیران شدم چون دختر که وقتی مرا این دختر مرا گشت گفت من دوستت می‌دارم این خیلی میکنم شب بود که پیش من خست اومد من چه تایجا گفتم نیتو شد وقتی که بعد پدرم گرفتکش من گفتم که من اون باشم ما بهشم لیش نیم برای که یک حالتی دا بدم که مرا در خونی قلف کرده بود چیزی بود گرفته برده بود 2 روز 3 روز گوش نبودم در خونی کی قلف کرده بود پدرت قلف کرده بود و پدرم گفتم که مثلا من میرم پیش نمی سراینده مثلا مثل مرمو چون کار کردم روی تون میکنم خیر رفتم او رفتم بعدم پدرم خونه پدرت برومادی رفتی که سرت کرد برآمدم پیش یو آفیس رفتم خیلی اونجا چی کردم پدرم مرا گشت گفت که تو 800,000 همه قرض داری گفتم دکمنتام البته من میرم تاجیکستان من 800,000 چی 800,000 روبل پدرت فرزند تو رادنوی رادنوی همی ای پدر همی مردک شدگی 800,000 قرض داری گفت 800,000 میگه تو همه قرض داری برای چی ماترا مسکو آوردم ماترا کلیپ کردم ما خیلی کردم تاریک کردم راسخودی که چیزی که مادام میکرد دوانه سوانه آدم دا می اومد برای مخلصا غریبا می اومدن کنسرتم پلاتنی بود دوانه سوانه برآورد دایس با یوتیوب سوم داد چین 100% می برآورد سومشا یکی هم خیلی گفت مایل گفتم 60,000 شوی کردم بس بعد 800,000 قرض 800,000 برای راسخود داد با چیکار کردی 800,000 هم خدمت را مسکو آوردم ماترا کنسرت موندم ماترا اخی ماترا پاپولار نکردم ایتا کردم یعنی که قرض رو گفته تو همین 800,000 چی کرد طلب کرد با گفتم که مقصد که دکمنتام البته گفت که هم خدار سومتی میتیم تا دکمنتام مایل گفتم 60,000 رویش کردم همین دیدم که نمیشه بار زده سایس یگان جو دکورد نمیگیرم با ما تیم بولی مایده بدم چه پس ها رفتم مقصد گفتم که تاجیکستان رفتم گفتم که مقصد که من میخوام تاجیکستان برم نه که پدرم هم خیلی گفته است بعد او چنده او دختر گرفته کو یعنی که این وقت اوجه پدرت او دختر بازانی گرفته نو ما استادم فکر کردم گفتم که پاسالستا وقتی ما رفتم چی کردم پدرم در پاسالستا ما فکر نکن که از من میدونم پاسالستا مرا مقصد چی میکنن مرا دیگه خیلی قبول میکنن من فکر کنم که از من پاسالستا میدونم تمام قای پدرم گپ میزنن چی میکنن مرا میگن تاجیکستان رو میکنن فکرم در یگان چی دیگه نبود وقتی تلفن دادم قای پدرم گپ زدن آدمای پاسالستا که پدر گپ پدرم گفته که مقصد که این زنی مرا رسیدگیه ترا زنی نه حاضر نه تتار کرده حاضر گرفته هم تتار کرده حاضر نه خیلی شد گرفته سال شد اما رسیدگی نو ما استادم فکر کنم دا خیلی سخت رسید ما هم بگم میدونی ما امی حالت دام پدر ماشون ندیدم امی حالت دام پدر ماشون ندیدم برخاستی قدر کلو من استادم فکر کنم گفتم که ام دختر مقصد موجود ما قطعا دختر گاب نزدم چی نکردم که موجود ام خیلی باشه نه که اخی نبوده بعد این آواز مرا یک چند ماه پیش ام دختر ما دا نویسونده بود که ام خیلی که سبب این کار دایه که وقتی مرا پدرم گشت گفت که اگر تو زنی من نشای ما ترا ملیسا دامت میگم که تو بچه مرا وازبوجدت کردی یعنی که همون دختره که پدرت شانتاژ کردگی کی او را او چاپ گرفته مرا این چاپ گرفته که مثلا او دختر یگان کار کردن نمیتونه کو دیگه جو پیش من رفتن نمیتونه که بگه که مرا یا مصفد مقصد گرفته است چی کده است کار کردن نمیتونه اما بوشه یگان کار کردن نمیتونه وقتی که سینی هم میگرده میگه که ما زنی مرا رسیدگی او بازنی گرفتگیش که بعدی گپا برآمدن بازنی گرفتش مرا هیچ کار کردن نمیتونه یعنی که تیپ پدر دیده و دونسته که تو او دختره که رسیدگیش یا نه بازنی گرفتکش نه که رسیدگیش نیستم چی باگنی بازنی گرفتهش بعدی همین کار اگر او قد نامزدار میشید اگر او قد نامزدار این چی که اورینی نیست که مثلا همین کارا ما کداگی نیستم اورینی که ما کداگی نیستم همین کارا برام خا گرفتگیش انا که نگاه کنم سوال کنترل میتم یک بار دیگه نگاه کنم پدرت ترا نگلا گفت که زنی مرا رسیدگی ما دا نگفت پاساس وادا گفت ما پاساس خودم گفتگی بود وقتی که پیش خونه برآمده رفتم правильно ترا شپالوق زده بود مرا شپالوق زده بود چی داشت که شبهه داشت که تو правильно او چه گفتگیش نبود دخی انا که دختره که شانتاژ میکنه که تو پسر نابالغ مرا فلان کردگی و باز بوده چی کردگی вот
яъне ки ҳар дута падарат ранги кукла бозӣ дрондагия. Бале. Правильно? Баъд чӣ шид? Баъд хай ман амихе Питер омадам, бо Питер да истодам. Баъди посолства чӣ шид? Баъди посолства биромадам, хай кор ҳич гуфтан натонистам. Гуфтан мо дастмон ҳич намия. Хай баъд чӣ кардам? Рафтам Питер. Унҷа да истодам, хай кор кардам, ису мексиканский кухни да. Қати арабо дроман кор кардам. Хай каме ам бошам забони мексиканида ёд гирифтам. Камакак хӯрокошам тайёр карданашам. Баъд дигар беҷо мондум да, беҷо мондум. Ҳам оиликаш кам буд, ҳам да берин хом мекардам. Ҷои площадкаи футбол айко, амҷа да хом мекардам. Я одеял доштам, мепӯшидам, амҷа хом мекардам. Чӣ мекардам? Ман да ягон барнома нагуфтам ҳамин чизоро, қадар азобума. Хай дрона стройка да кор кардам, қати бачаҳои қирған. Да музеи 50 рубла қибиш дастай. Да он стройка дроман кор кардам. Хай бачаҳои тоҷик гопши ҳама омадан Тоҷикистон. Ман хидам то қам мондум дигар. Гуфтам дигар чӣ кор мекунам? Хестам бо посолство рафтам. Посолство гашт гуфт ки 3 моҳ да ҷо маҳкам мешавад гуфт, баъд мақсад Тоҷикистон переводот мекунем. Ман хеле гуфт, ман камтарак дилим да тарс омад ки ман 3 моҳ як ҳеҷа бис ман натон рафта. Не ки хай розӣ шидам амирам, не ки як ҷои да ғалтидам ки бапшета соз да ранги лагер буди, на камера дошт, на дарошон маҳкам буд. Барои ноболиғон 3 моҳ дар инҷа зиндаӣ кардӣ? Ҳам дарс мехондем, ҳам хӯрока, ҳам тамошомон мебурдан, сирк, исуса. Хай баъд Тоҷикистон омад 2 моҳ дар ҷои ноболиғо истодам, додари очамшон омад гирифтан. Баъд амуҷа фаҳмидам ки очам зиндаи. Очаи радноят? Очаи радноим зиндаи. Баъд сабабша гуфтам ки сабаби телефон нагирифтани ман ин будае ки очама меёвум. Барои ин падарам намемонда ман телефон бигирам. Бес, як бори дигар нигоҳ кунем бародаро. Падарат теда телефон истифода барӣ иҷоза намедод. Правильно? Сабабаш дар ҳамин будааст ки модарат зиндай ва падарат метарсид ки модарат тра меёва. Дуруст? Бале, бале. Дуруст қайд кардем? Бале. Хоб, баъд чӣ шид? Та Тоҷикистон омадӣ, баъд фаҳмидӣ ки модар зиндай? Тоҷикистон омадам, баъд фаҳмидам модарам зиндай. Барои ки баъд бурданам, тағоимшон гирифт, хонаи холамшон бурдакам, қати холаом гап задам. Якин бор дида будамшон. Хонаи бибимшон, баъд очамшон қати ами чанд бор 5-6 бор ба телефон гап задагем. Видеовизов ҳам гап задагем, простоям гап задагем. Инам хеле. Баъд ҳозир очат кади муносибатҳо чӣ хеле? Кати связь даи? Ҳозир не. Чува? Барои ки телефон надора ҳозир. Ам бибимшон буд. Ты надори яки модар надора? Модарам надора. Намепурсад чиз дигар телефонаам гап намезанад? Не ки чӣ намекунам. Шавҳар дора, хай бо 5 кӯдак дора, ягон ҷо кор намекуна. Шавҳараш кор мекуна. Модарат? Модар Тоҷикистонда ёки? Москвада. Москвада. Безебии кор ҳамин чиз буд ки ма ҷурама очаша оча мегӯм. Аммо қати гап мезанам, ба мара гуфт ки чӣ ба мақсад очат пеш намебарад, та чӣ намекунад. Гуфтам хай як бор номерошам гуфтам хай қатиш гап занем. Хай гап задай қатиш ба гуфтам ки чӣ гуфт очамшон. Короче бугу изо накаш ага гуфтанги рас ак. Мақсад гуфтае ки ҳамин дил та холӣ кадодар. Ҳамин пеши ман омадӣ дар барномаи ман фақат дил холӣ накай ва фақат дуруст сухан кардана. Очам сини ӯ оча ҷурат. Ҳаминҷаш чие? Баъд очамшон сини аму занак мега ки мақсад ман аи со бачама намебарам пешим ки и мардакам аи дигар занаш мақсад дихтар дора чени Муҳаммадҷон ай можад ягон чини то шава. Баъд ман амира истодам да калам гирифтам. Ай ҳамрӯз қати очам ба гап назадам. Ман хостам ҳамин чиз ама доказат кунам ки ҳамин чиз дурӯғ ай. Не ки тонистам доказат карда. Баъд медонистам ки историёма аму духтарак тамошо мекуна. Аму ки дадам гирифтаиш. Тамошо мекуна. Историяи Инстаграм. Историёма, ҳо, историяи Инстаграма. Запросам дрома нигоҳ кардам, запросам да як гала чиз наисундаga. Хай салом алайк чӣ кад? Муҳаммадҷон бахшиш. Наисундаga салом алайкум. Муҳаммадҷон, ҳо, привет, здравствуйте гуфтаga. Мақсад бахшиш барои қадар чизо. Ну ман мехоҳам ки воқеан ҳамаи чиро ман туда бифаҳмонам. Ира духтарак туда гуфтаста? Ман гуфтам ки ман дигар ягон чӣ намехоҳам гуфтам. Ман нафаҳмидам инҷа чӣ гап чӣ шид. Мега ки мақсад падарат мара гашт гуфт ки мақсад ҳамсари манашам ман хеле гапи чап мекунам. Мегӯм ки ам хеле бачаи мара чӣ кардагӣ. Яъне ки духтарак баъд уже қоил шид, не? Духтарак қоил шид. Туда ҳама чизе ҳастай ҳамара гуфт. Ман метарсам мега падари ту мара угрожат мекунад ки ман мекишам матра агар ту мара чӣ кунӣ.
оз гуфт ай падар як кӯдак дорам аму пили чӣ метиҳан ку барои кӯдак тавал кардан 600-500 ҳазор метиҳан ку ан аму чиза мега аму сума мега ма мегум бигирам расход кунам барои хидма барои ягон чӣ ма падаре дугражат мекунам намемунам мега пила нарас пил 20 мега ма фаҳмидум по-любому ма фаҳмидум ки қати ма отношения карданаш мара гирифтанаш ки ҳам айрӯи ма сум кор куна ҳам гражданство получат куна сабабиш ҳамин буда гуфт ма гаштам гуфтам ки ту медони пишти ту гуфтам ма чӣ қадар об рӯи ма рехтак дар байни ин қадар одам очам ки даже надидам очам шонада ма дил ният чӣ дур мерава хай гуфт номраи бибита партам номраи бибима партам хади бибимшон духта гуфт номраи бибита партам номраи бибима партуфтум хади бибимшон гап задак баъд бибимшон гашт гуфт ки гуфт духтарака гуфт дидум хушрӯак буда гуфт зебит дора бибим хай шӯқӣ кард чӣ кард гуфт ки духта фаҳмонда бибимшонда ки чӣ ҳолат шида ҳамин чизеро ки ма гуфтестам духта ҳамин чиза да бибимшон фаҳмонда ки ҳамхеле баъд ай ҳамун рӯз дига ҳам учамшон боварам кардагиян ки ҳамин гап дурӯға уже аки чӣ хела вақте ки ӯ қадар гапа меганад ки мақсад духтари майда дора ай ми ҳисоб намебарад чи пешаш очам ҳамин чиза ма гуфтам то ма доказат накунам гап намезанам қати очам не ки ҳамин чиза ма доказат кардам баъд қати очамшонам суҳбат чидам бо гап задам дарифнеш баъд и духтараке ки туда нақл кард дар бораи отат натарсидае ки ёзи отат мефаҳмад ки ҳамара шумода нақл кардае ҳамаи чира нақл кардагия мега ки короче мега мара меоям мезанам мега чӣ мекуна не ки ма дига мега наметарс мега отат неми ҳози айни замон мега ма наметарс мега сер шидааст ки гуфта ки ма аму ҳамсояшон кадомишон часкавои буда кор мекарда гуфт ки ма аму сабшинои падарта нишон додум мара ҳар вақт занг мезанам мега фақат ай ма сум мепурса ягон чӣ кор намекунам мия хона мега амин чизе ҳаст дар хона мегирам меравам мега бо ҳар рӯз сум мепурса қадар сума да парто қадар сума да парто мекишум ди халид мекунам утарид мекунам хорошо муроҷиат мекард духтар ютуб канал дошти ютуб канал доштум чанд ка подписчик 80 000 ҳамун ютубе ки наимҷон ҳуй карда додаги падарда амонатӣ додак ман хостум пешравӣ кунам падарам гуфтам сайт ютуб ма битем ягон чӣ пешравӣ кунам вақти рафтанда ё ки пеш аз рафтан не ми як чанд қа пеш буд як 5-6 моҳ пеш баъди ки мейроб барнома кард буд амун вақт зангам заги буд 2 моҳ мешавад 2 моҳ мешавад гуфтам ки сайт ютуб ма бите гуфтам уста нигоҳ нака уста ҳеҷ чӣ нестай лучше истри нигоҳ ка фаҳмиди барои ки истри бисёри баъд нигоҳ кардасти ма да нигоҳ ка камера да нигоҳ ка гаштам гуфтам ютуб канал набите падарам гашт гуфт ки 30 000 сомон ма дамети гуфт ба ютуб канал тамет ин падари раднои ты барои канале ки ты пешравӣ кардагӣ канала худат бардоштагӣ ва ҳама ҳаракат кардагӣ 30 000 сомон аз ты талаб кард ки штоби ютуба ты да бита ҳамин ҷавоз як гапи устод ман мегӯм устодам ячида ҳайрон шудагия мега ман яким бора мега фаҳмидестам дидестам ки падар барои сум шуда фарзанди хича истифода бара ма худам дар ҳайратам ма даже дар кинои на хеле аламоварай ко индискияевай туркияй ва гайра хелиша не то что наида будам даже нафаҳмида будам ин рӯзи ма айто фаҳмидастам бовар кардем танам хеле важас кардастай 30 секунд вақтона мегирем нафароне ки дар хориҷи кишвар ғариб ҳастем ва шахсан дар федератсияи русия ҳастем ва шояд ки аз документатсия регистратсия танқисӣ мекашем марҳамат кунед дар описании анами видео номерои ватсапи бародарро мондагим бародари тоҷики худмонай я дастгирӣ кардан дар кора комеда документатсия дар кор боша марҳамат кунед дар таги описания регистратсия гуфта ватсапша менависем мемонам муроҷиат кунед ва истифода баред саломат бошед акан амиҷон хост маро дастгирӣ нана ки падарам бисёри бад ғамш дод ду баъд ман истодам дар хидам гуфтум ки мақсад анде гуфтум ами маро дастгирӣ ҳеҷ калам накуна гуфтум данде ҳеҷ калам дастгирим накуна гуфтум не ки ҳама садае ки барое ки падари худат намехоҳад ки ту пешравӣ кунӣ ну по-любоми любой одам мегӯяд по-любоми одам мехеза меояд ма ба худо дига намедонам чӣ бигӯм не нигоҳ ка фаҳмом медонам уже чӣ гуфта наметонию лекин нигоҳ ка як бори дига мегӯям баъд аз ҳамаи коре ки нисбати ты дар ҳаққи ты падар кард ягон сухан кард наметонӣ падараги падар допустим барои чӣ ты ҳамин кора кардӣ к примеру да лекин ты ира уже гапҳои худат кардӣ бугӯ ё ки барои чӣ кардӣ ё ин ки ты чӣ ният доштӣ фаҳмидӣ ҳамин
падар да именно чӣ гап дорӣ брат? бахта дига ҳеҷ намедонам. Номиш чиай? Падарта номиш чиай? Тоир. Муҳтарам акай Тоир, шумо соз хуб тинч нигоҳ кунед ака. Ҳамин гуфти худат вақте ки шумо падар шида пешравии фарзандтона намехоҳед ё ин ки нисбати ноҳақӣ сахт мекунед, тӯҳмат да дучор мекунед ва ғайра амхели корҳо, естественно гуфти худат вақти падар амхелӣ мекунад, ки дига тра мефура дастгирӣ кунад? вақти падари худат амхелӣ мекунад, ку дига каса мега падараш ира хелӣ кеса мо чӣ байра дастгирӣ кунад? Саволе ки ман мехоҳам Тоирҷон гуфте? Тоирҷон а? Муҳтарам акай Тоирҷон. Саволе ки ман мехоҳам шумо да битам, шумо действительно яъне ки дар ҳақиқат падари Муҳаммадҷон ҳастед ё на? И якум момент. Дуюм момент. Раст ки мисол аз дасти шумо наомад ё ин ки намеомадааст ҳамин коро, барои чӣ ай пеши бародар Наимҷон бурдак, правильно? Анаки савол туда. Яъне ки агар ҳамун вақт ай пеши Наимҷон намебурдакта, ту то ҳози кади Наимҷон буди, правильно? Наимҷон то ҳози тра бурдаиста буд, ҳамун шаст? Бале. Охи ҳамуро мегум пешравии фарзандша гирифт, нахел роҳша бигем ки битонир буд каду. Фаҳмиде? Вот. Просто амада камтар қинай ки зарбаи яй ҳама қина падарам да худам задаги. Охи амхе меша ина озе кадом падар мега пешраи писарша намехоҳ. Ина падари ман. Пешраи писарша намехоҳ. Мақсад масъалаи кисаша фақат цитата ди цитата. Доғи рӯз кадом падар пешравии фарзандша намехоҳад. Ина марҳамат падари Муҳаммадҷон акай Тоирҷон. Амахе дуруст қайд кардам? Бале. Хорошо, нигоҳ кун. Ҳози ту баъди ҳамин шикаст хӯрдан рафта ароба кашидӣ, правильно? Дар ароба кашидам. Ароба кашидӣ, да беруно хов кардӣ, ман дидам барномаро. Ина ҳози кӯтоҳ кардан ҳамин гапҳоро як бори дига бугӯ. Ароба кашидӣ дар синни 15 солагӣ. Дар синни 15 солагим ароба кашидам, грузчикӣ мақсад кор кардам. ҷояш буд дар берин хов кардам, ҷояш буд ки ҷуром. Иси нигоҳ мекунем, уси кам нигоҳ мекунем. ҷояш буд ароба мекашидам, ҷояш буд ки грузчикӣ мекардам. Ну берино дам ҷояш буд омадам хов рафтам. ҷурома мегуфтам биё мақсад ҷо надорам ягон ҷоҷа ҷомка намекардам. Барои ки вақти сум дошта бошӣ як галат ҷура дорӣ. Вақти сум надорӣ ҳеҷ ка надорӣ. Хорошо. ҳозир дар киҷо хобӣ? ҳозир дар хобгоҳ ҳастам. Хобгоҳ. Плакия ҷа? Плакия. Чанд сум? 150 сум. 150 сум. Моҳонаш. Бо. Правильно? Окей. Чӣ мехӯрӣ кор накунӣ? Чӣ хеш камта сер кардаисти? Рӯзат чӣ хеле мезгара? Ризқ ҳар як бандаро Аллоҳ худаш метия чира не чира сабаб кардан мегира. Аллоҳ худаш метия ризқи бандаш. Хорошо, нигоҳ кун. Биё ин темо камтар ис мегардем. Умедворам бародарое ки ҳозир шумо моро тамошо кардистен, шояд ки байни шумо да мухлисои Муҳаммадҷон боша ва мухлисои ҳамин канал да канали худам дар барномаи Чахча гапу чап муроҷиат карданем ки аз даҳани Муҳаммадҷон худаш дар бораи падараш суханҳоша гӯш кардед ва ин гапҳои Муҳаммадҷон эксклюзива, яъне ки эксклюзив гуфта ман чия дар назар дорам? Дар ягон дига барномаҳо, дар ягон ютубо набуд, имрӯз ту кафидӣ. Сабабаш натонистам дига хидматчӣ карда дар барномаҳо чӣ меган мара комментариҳоша мехонам. Ту як машине ки ту дурӯғгӯи Наимҷон акидат кардӣ, сумоша хӯрдӣ, хести рафтӣ. Не ки мо чун майда будам, мара падарам гирифт бурда якай Наимҷон. Чӣ ма ки падарам мара иха калон кард, ма гапша нагирифтам мерафтам. Яъне ки мухлисое ки тра мешиносанд мегӯянд ки ба хотири падар тра бурдак, тра мегӯянд ки Наимҷон акидат кардӣ мегӯянд. Наимҷон акидат кардӣ, хекадӣ. Лекин иҷада фақат айби падартай, правильно? Иҷада ҳамин чизе буд, ҳамин чиза ман гуфтам, ман дига тоқат карда натонистам. Ман амин рӯз бугун чӣ кардам? Просто ютуб дуромам ки мусиқӣ мондам, бояд хобгора уборка мекардам, навбати худам буд. Ки як дидам барномаи шумо. Дуромам барномаҳоро хай тамошо кардам. Чанд блогерҳо ваъдаам додан дастгирӣ мекунем, чанд чия ман гуфтам. Як хел ваъдаҳое додан ки гуфтам уже ман тамомам ами удамаро дастгирӣ мекунам. Зангшон мезанам, дига номерошона намебароштанд. Чанд ваъдаҳо додам. Уверен шидӣ, хеле ваъдаҳо. Просто ама да қина меяд ки вақти як одам ваъдат метиҳад, ку анде ҳамин чиза кардани нестен, ваъда натиҳени хеле ваъдаҳои дурӯғ. Баъд ҳамин номераи хитона дуромадам, гирифтам номеротона,
занг да ватсап то нависондон ответим додан додарҷон соз хуб гуфтем ма гуфтам маам хеле ба шумо чӣ кардем гуфтем ки додарҷон ман баи бинамози вақти муайян мекунам файродат мекунам биё ки амубайн 1 соат ҳамуҷо ногузашта шумо мара чӣ кардем ман наомадам рости гап муҳаммадҷон навист як чанд соат пеш навистак фалон ман нашнохтамаш баъд ман гуфтам ки ты роликои кӯҳнаша фарид роликои кӯҳнаша ҳуй кардам 3-4 сол пеш роликоша шинохтамаш ки ҳами бачаак буда ҳозир хеле уже буз балай калон шудай хорошо нигоҳ кун як чиз дигара бугум ака не ки просто реальни чизае да ака ин ҳами қадар одамое ки аввал бидан ҳеҷ кана бидан ҳозир боша мақсад катагӣ бисёр мекунанд ки мисол бисёри одамо ҳамаи бисёри одамо ин қадар ваъдан доданҳо ваъдан додан ки додар дастгирӣ мекунем додар мақсад ба умедам кардан ҳофизо боша блогеро зангишон мезадам намебардоштанд мебардоштанд мегуфтанд додарҷон вақт надорам и хена дорам не ки ман хоксории шуморо дар ҳамин чиз дидам ки вақте ман шуморо занг задам гуфтед тамом додарҷон пас зангат мезанам хе биё пеш нигоҳ ка муҳаммадҷон медонам ты вақте як каза муроҷиат мекунӣ ва нияти хуб кардӣ муроҷиат мекунӣ ягон дастгирӣ шава ягон барнома шава ёки ягон клип шава ёки ягон суруд шава гуфта ба нияти хуб пок мекунӣ ки штоб ҳамун кори худат пеш бирава гуфта фаҳмидӣ манам патсам будам ишқи футбол доштам фаҳмидӣ мехостам футболист шавам пеш иш медадам пеш уш медадам иш қилиб ки натонистам фаҳмидӣ нигоҳ ки ман тра сразу мегӯям ман артист нестам додарам фаҳмидӣ мисол ман суруд намехонам реп намехонам ва музикада ҳеҷ чиз намефаҳмам хоб ана вақте ки ту мисол пеши ман омадӣ гуфтӣ ягон хел дастгирӣ ман тра ҳозир дигар хела дастгирӣ мекунам ҳозир ман мегӯям лекин ай ҳама дурусттараш ҳамӣ буд ки ту ҳамира ба фикрам кардӣ мисол ягон ина мисол наимҷон айко вай ҳофизай правилно музикантай вайда шогирд будан осонтарай ва вайдам осона барое ки вай дар музика бисёр чиа мефаҳма ё ин ки агар муроҷиат мекарди дигар ҳофизода ва ё кори тра тезтар мекардан барои чӣ барои оне ки мисол специалностите ҳофиз шиданӣ правилно вот ама ҳамин кора карда наметонам хит кардӣ ман просто обычный блогерам лекин ай хотире ки мисол ҳозир нияти ту боз корота пеш бурданай правилно ба санъат омаданай боз суруд хонданай правилно ҳамун чӣ хеле ки 3-4 сол пеш популярни бачаи кӯдаки ширинчаи писари ширинчаи ки будӣ садҳо миллионҳо просмотр 4-5 миллион просмотр ин шӯхӣ нест видеои ман як хелаш не 2 миллион надорам ягон хел бигем ки ютубда вот ҳамин хотир нигоҳ ки додарҷон чӣ кор мекунем чӣ хеле гуфтам ман ягон чи ваъда наметам фаҳмидӣ ваъда наметам лекин иҷада гапи анаи бародарое одамое ки шумо тамошо кардастен як бори дигар ман хотиррасон карданем ки ман дар музика дар ҳофизӣ дар суруд ягон чия фаҳмиш надорам лекин хотири ҳамин додар хотири историяш хотире ки мисол падараш дар ҳаққаш бисёр ноҳаққӣ кардааст ва ғайра ҳаёт гирифтаи ай боло 3 сол пеш болода будику правилно ҳаёт гирифта ай боло дар замин задаиш ман барои ту фақат як кор карда метавонам мерем туда суруд менависем фаҳмидӣ студията мегирам фаҳмидӣ мерем чӣ ҳофизе ки дар ҳамин тоҷикистон ҳаста ки туда маъқул ҳофиз фаҳмидӣ мисол мегӯяд ки ман мефурам ҳамин кати шинос шавам ё ин ки мегӯяд ки ман мефурам кати ҳамин дуэт хонам ё ин ки мегӯяд ки ман ҳамин кати мефурам дар пеш шогирд бистам хит кардӣ номбар мекунӣ мисол фалони ман вариантора мебинам кадомиш да қувват мераса фаҳмидӣ мерем катиш мисол кор мекунем камтара камбоша кор мекунем студия мерем дар студия сурудотам мехонем фаҳмидӣ ҳамун суруде ки хонди якта клип карда ина айноми ма айноми ҳамин канали ма фаҳмидӣ ва айноми подписчико ай бародарое ки моро тамошо мекунанд якта карда метам хоб ина ғайр аз анаи баро ман намедонам и ман ҳозир просмотреш вообще пофигай мада ҳозир чӣ интереснишид ки историята интереснишид историята ман инами якум бор фаҳмидастам
که خیلی استوریایی عذر زیاد برای خیلی گپام بدبخت استوریایی که دشمن در نمیخوایی کو. خب نگاه که یا باید گپ میریم استودیا فهمیدی سروی دوست داشته تا میخونیم فهمیدی یا این که اگر سروی دوست داشته نداشته باشیم میریم یگان خیر آهنگساز میگن مگه آهنگساز میگن چرا ای آهنگساز موزیکان میگن سرودنویس چی میگن شاعر میایم یگان سرود میتیم میخونی کلیپ شو میکنیم و پیشکش مخلصون میکنیم میشه و اینا یک چیز ایما وعده تدا اینا مرحمت لیکن ای все равно به دستگیری اینا برادرو نمیشه یعنی که نگاه که چی خیلی باشه نباشه فهمیدی اینا نگاه که چی خیلی باشه نباشه همی میریم ای خفای کارت میشیم یک تا کلیپت یک تا فقط فهمیدی 10 تا 20 تا 30 تا نگفته استم щоб یکی مومنتی میشه که مثال ما هم که دیگه و نمیخریم این پدرکای فهمیدی خیلی نه که مثال ما تا یگان چی میکنیم تا تمام ماده کار میکنی خیلی کردی من میرم تا کانال خیلی نه فهمیدی یا تا پدرکا انا بعد انا مو کلیپ چه خیلی که راه оборотش یعنی که مثال просмотрش رنگی مثال اولا просмотрت باشه یا اینکه по-любому تو مخلص داری کو فهمیدی просто مخلصا برادرو برای دستگیری همین دو درمو از شما احترامونه خواهش گرینی بعد سختی بعد پروسه یک دستگیری شما چیه ما کارتا نمونده استیم ما نگفته استیم یگان ما در یاردمی ایلاوگی پلی و غیره ما در این چیزا در کنه است شگر خی یا برده نون داریم دستگیری شما فقط همین یا تا کامنت یا تا لایک یا تا پادلیسا تمام انا که ایجاشه اوزه ت مخلصای خودت ده مراجعت کنی که شتابه مقصد در همه شما احترامانه خواهش میکنم که در کامنتار یک گپای قبه ننویسونین گپای چی ننویسونین من همین چیز بد همش اما گفتم شما تنها میخوام که دستگیری کنین تمام نگاه که محمد جان برادرو کامی ویز مورا تماشا کرده رفتیم همه کسا آپتم چند تا 10,000 لایک و کلیپی محمد جان میبرویا میشه نصیب برادرها همون لایک ها را 10,000 کنین انشاءالله با دستگیری یکی رستم جان کلیپ نوی من میبرویا همه شما منتدار میشم تنها همی یه لایک شما نه سون بگیره نه هیچی راست پیش روی برادر یا باید 10,000 لایک هیچی این می ویدیو را по-любому 100,000 مینیمم تماشا میکنه 10,000 لایک من دادارم در کروچی یا تا کلیپ میکنم و نخی میفرمش میگم که دادار فورات دالش کردیم کار که نه فورات اینا برای لوبای حافظ کردیم میرم شناس کردم میمونم شاگرد میستی دالش کار کردم باز نگاه کردم میدونی چه خیلی اینای مخلصا این برادرای که تماشا که گرینی بسیاری بعد وابسته فهمیدی تو نمیدونی مثال میفری کلیپ 5,000 پراسموت میشه میفری 500 може 5 میلیون میره فهمید اگر 5 میلیون برابر تو تای سوم میمونی تو تای سوم ای او ویدیوی برآمدگی نه بعد будущим آینده ده فهمیدی یعنی که هر یک آدمایی هستن هر یک حافظایی هستن که میفراشونن یگان خیلی حافظچوی شاگرد داشته باشن خیلی کردی و حاضر بسیاری حافظایی که مثلا محترم حافظایی که شاید ما را تماشا کردین بسیاری حافظایی هستن که таланти тира шояд ки ё ин ки аз ёдшон баровардан ё ин ки вообще намедонанд мақсади ман камедон чиад барои барнома пеши худат омада меган ки ҳами дарахт меган дар як ҷо месавза вақте канди да иҷа шинонди да уҷа шинондиш уже қоқ мешарешаш амора гуфтастам мақсади ман ҳами буд ки пеши худат биём ҳами полни қати худат дастгирӣ мекунем полни қати худат бестон хорошо биё и чизо оянда да суҳбат мекунем хоб ина биё и чизора баъд уже баъди якум клипе ки ҳозир мо кадите меброрем чотки карда меброрем баъди и уже кадите мешинем суҳбат мекунем анака ту дар любой барнома меоӣ э биё хаята бихонам гуфта мехонӣ ҳозир як байте ки хонди ира уже хондагиан бародаро хондагиан я бояд дига амира бихон мада махул шид سرود همون منی کردنات از عشق گفتنات پیمان بستنات همین بود از که گذشتنات
دل سپردنات دنیام بودنات همین بود همین بود همین بود من با تو وفا کردم در عیش خطا کردم وای افسوس وای افسوس وای افسوس عشق ما به مثل شاپرک دو روزه بود و رفت آخر به درک وای افسوس وای افسوس وای افسوس. ای молодец بهترین این سرودی امید جان برهان است. محترم امید جان برهان امیدواریم که سرود قدر میکنین. اگر شاید که یکی در یگان جو چی میگه تماشا کرده یک تا لایک و یک تا کامنتار خیلی میکنم که تدا приятно میشه. خیلی خوب میشه. بله. خرسان میشه که مثلا چیز سویبی سرود تدا مثلا لایک مون. خیلی همین که جنبش میکنیم کنکریتنا چی مصلحتی کردیم در این ویدیو کردیم یک بار دیگه برادر رو رفتیم همه کسا اپتم بسیار نه 10,000 لایک و کلیپی دوداری ما میبرویا. محمد جان نگاه که دارم چی خیلی باشه نباشه همه مشکلات در زندگی تشید правильно همه گپ ها در بین اویله بین تو و پدرشید. انا حوزه پلوبام ما باید دارم که پدرت محترم اکای تویر جان این برنامه را تماشا میکنه سخنانت را تماشا میکنه شاید که یگان سخنت کتی راضی باشه یگان تشکری راضی نباشه. آخران گپ پدر در یگان گپ داشته باشی مرحمت. من برای پدرم هیچی گفتن نمیتونم هیچی هم نمیگم. خیلی پدر میگن که پدر خوب شید خوب بونیش که خوب شید خوب بونیش که میگم چی گفتنی دارم همین قدر گفتنیم که بین ما و چیز گذشت فقط الله خودش میدونه با الله میسپارم همه چیزا کاردارش نیستم دیگه. مقصد من میدونی چی سبب شد که من همین قدر گپا رو ما برآمدم گفتم مردم مرا ای طرف هر گپ گفتن ای طرف هر گپ گفتن دیگه نتونستم کفیدم اونجا. بعد آمدم همه چیزا رو در شما نقل کردم گفتم. همین تو میخوای که نمیسال حوزه نصیب باشه اول خدا همه در دست پروردگاره با کارات ساز میشه و زور میشه یا که با پدر میبیه با دستگیرید میکنه میگه و غیره مثال ایقافای یعنی که با که من هیچی نمیخوام امودم دیگه نه کاردارش میشم نه کارم بگیره فقط به الله میسپارم امودم سلامتیش هم میخوام. تدا موفقیت در آینده. خب نگاه که یه بار دیگه اینا کاملا نگاه کرده چیزی که در همین برنامه گفتی правильно یگان گپی دروغ نبود یگان کس را مجبور نکرد فهمید درست؟ بله. در دیگه برنامه گفتگی نبودی نه حاجی اومدی کفیدی صدقاً خودت گپ زدی درست؟ بله. تمام سلامت باشه.